ҳамада ассалому алайкум мардорои азиз, тамошобинои гиромӣ, хуш омадед мардорои азиз ба канали мо. Зинда ва саломат бошед, канали моро дастгирӣ мекунед. Мардорои азиз, барои дастгирии канал ятаи лайк дар видео мебинед, видеоро тамошо мекунед, фикротонро дар комментария ҳатман бинависед. Қарор дорем дар ноҳияи Лахш Деҳаҷлондӣ. Хеле ки мебинед дамон нав оли баҳор шида истааст. ин бодумай мардорои азиз оли гил накадай. майда борун борида истааст. он болое ки туманай бардори азиз, дар боло барф борида иста. Ай боло ман омадам, барф борида иста буд. Яки и поён дуруни дара борун борида истааст. ҷонам тарма фурмадагай се ҷо. ай дуруни дара қатқадиҳо ай боло тарма ифта гафо соус фурмаса ама ипара ҷоами хеле тарма фурмадагай. деки барф хеле ов шидааст. болода барф бисёрай назар ба поён. дуруни дара гарм ки ҳаст, барф хеле ов шиштаине ях. бландиш ай хеҷора бине 2 метр зоитай эсто задагай раҳа ҷамъ кадагай барфа. худо хоҳад ки борун и барфа уфтай гапо ки аҷал шай. инҷа тармара бинед. гуфтам имрӯз числа 9 март. моло туман. борун майда зада истааст. не парам тармаш инҷа. инҷа тармаш шида буд. моҳи февралда раҳ расида буд. раҳ задан. ҳозир мерем ай пеш бубан ҳавораш мегирем. ёда моҳи гилмоҳӣ ай. гилмоҳиш беҳад бисёр ай. ҷои тарма хеле гӯшида. ай парав тарафа я тамошо кунӣ. раҳо беҳад безеб. офарин ями шофёро раҳ бинӣ. ай тарафҳоям аҷоби барф ай. мошин ба зур меравад. зинда ва саломат бошед бардорои азиз. то видеои баъдӣ худованд нигаҳбонтон бошад.